соли дуввум аст ки дарахти шафтолу ва зардолу аз боришот ва ҳавои номусоид зарар мебинад. Имсол ғоричаҳо доғдор шуданд ва ин ҳолат ба сифати зардолу бетаъсир нест. барги дарахтон низ рехта истодаанд. хусусан зардолу баргаш рехта истодааст. ин сабабаш чист? Якум сабабаш харорати шабона ва рӯзона якдигар фарқи калон мекунанд. аз сабаби ҳамин калон шудани шабона хунуки ва бисёртар, рӯзона гарм шуданаш ин баргрезӣ ва орда мерасонад. дуюмаш пайдо шудани касалиҳо ки калисиоспориоз мегӯем ва манилиоз мегӯем. хеле ки шумо дида истодед ҳамин баргҳои зардолу ва тешкута мешавад. ана ҳамин агар нами баланд бошад, агар ҳамин думчаи барг ба таъсир расонда ва резонданаш мумкин. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ мегӯянд, дар миқёси вилоят 20-25% боғи шафтолу аз борони пай дар ҳамин чанд ҳафтаи охир осеб дид. дар ҷараёни наворгирӣ яке аз боғҳои микроноҳии сеюмро дидан кардем. дарахтони шафтолуи ин боғ пурра осеб дидааст. агар ҳолати ба амал омада табобат нашавад, беморӣ авҷ мегирад. пошидани доруворӣ ба дарахтон аз соати 4 то 6 субҳ ва бегоҳ аз соати 19 то 21 тавсия дода шуд. агар ҳарорати ҳаво баланд бошад, пошидани дору бефоида аст, мегӯянд мутахассисон. ки нисбат дигар солҳо хеле нағз буд, лекин таъсири борони пай дар пай шуданаш ин баргҳои печида мегӯд. баргҳои печида ки ин ҳамин замбуруғ кати мешавад. замбуруғ ина баргаша ҳамто печонда мегирад. ин таъсири ҳам растенӣ ба мерасонад, ҳам ҳосил ба мерасонад. барои ҳамин мо бояд ки ина пешгирӣ кардан кард. агар пайдо шудагӣ бошад, агар бо болош ва заҳардорӣ ки фунгитсидҳо ҳаст, ҳамин фунгитсидҳо задан дар кор. хусусан фунгитсидҳои бар зидди ҳамин замбуруғҳо истифода мебаранд. ин моеъи бардосӣ 1%, редамот голд, курузайд, косайд, хорус гуфтаги заҳардорҳо ҳаст. ҳамин ягонташа гирифта занедагар ина ҳамин баргша кушода мешавад. тоҷибои бойматов, номзади илмҳои кишоварзӣ, зикр кард ки барои осеб надидани дарахтон аз боришот ҳанӯз фасли тирамоҳ корбарӣ бояд кард. яъне доруворӣ ва порӯҳои минералиро дар фасли тирамоҳ бояд истифода бурд. ин амал дарахтро мустаҳкам карда аз бемориҳои гуногун эмин медорад. дар обу ҳавои номусоид низ аз ҳар гуна бемориҳо имкони муҳофизат пайдо мешавад. асосан кори бақувват кардани иммунитети ҳамин растениҳо тирамоҳ кор кардан дар кор. яъне тирамоҳ ворид кардани порӯҳои сӯхта, ворид кардани нуриҳои фосфории калиедор дар тирамоҳ ворид мекунанд. аввали баҳор дар вақти нашнамо бояд ки мо нуриҳои азотӣ доданама дар кор. асосан азоти ин слитра, мачавина, амофос, нитра амофос. ҳаминҳо ягонташа интихоб карда додан мумкин аст. барои ин шорабинҳо барои чӣ зарур аст? барои иммунитети бақувват кардани ҳамин растениҳо. агар растени ҳамин шафтолу бошад, ин нозуктар нисбат ба зардолу. барои ҳамин мо ҳаракат кардамо дар ку ки ин нозуктара бисёртар озуқа дода, худаша иммунитет бақувват кунонда, касалӣ худашба гирифта набиёрад. ҳарчанд обу ҳаво таъсири манфии худро ба табиат расонд, аммо бо ин нигоҳ накарда мутахассисон барои бартараф кардани ҳолат корбарӣ доранд. ба ҳамаи деҳқонону боғбонҳои вилоят низ тавсия дода мешавад ки барои зиёд нашудани бемориҳои дарахтон сари вақт аз дорувориҳои махсус истифода намоянд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи Иттилоотии хабар.